акаҷон. Валайкум салом дудор. Бахшиш надона сигарет дорӣ ака? О, марҳамат. Ҳазор омади калом. Як савол бутун мумкина? Майли акаҷон. Чӣ байқа ғамгин? Ҳар рӯз ба ҳамин аҳволам ака. Маълум аша ки чӣ дарде дорӣ. Агар хоҳӣ камтар нақл кӣ, сабук маша. Бахшиш бародар, шумо дар пеши кӯча чӣ кор мекунед? Занма хонаи модараш овардем. Фаҳмо. Биё таги ҳамин дарахт мешинем акаҷон. Best Rap Stars Records. Замоне таги ҳами дарахт интизораш будем. Касофата ба гуфташ ма ҷисму ҳам ҷонаш будем. Зораҳо мамедид пеши ҳама да пастум мегуфта. Гагане да ҳама пасти да барат ҳастум мегуфта. Дӯстдоре ёфтак ба хича бадай бари макандак. Нигоҳ кӯ ки чанд ҷое дастома лезва задам. Рӯ ба мастӣ овардам пеши почаш ғалтидам. Хидиш нагладаваем гуфт яке очаш қапидам. Гуфт духтар ман нараст ки паси тирма мекунам тира валлоҳ қасам халаҷон барош мерам то таги гура. Сад сол пишти дард нестам гадои хонат мешав. Эй алкаши паданалат ай пишти дарм дафша. То соати шаши сар таги ҳами дарахт будам. Ай тирезаш нигоҳ кард оби чашм рехта будам. Омад пешм дод задак гуфт дига намефорим. Эн одам ҳами қабда як дӯст дорид. Пас чизам да ҳама ҷо ҳамада кадумш канда. Ки ягон кас ғайри ма ба туву ханда. Дил набанда ком номарде хостгориш кард. ӯро ай дилм кандак шав дишам бен када будам. Да телм занг задак гуфт метони омада барои дидори вопас. ин тинҷияй натарсонам гуфтак туй дорум насиб. мега охирон хоҳишта бугӯ ҳақта ҳалолм ки. охирон хоҳишам ҳамӣ ки фарзанда ҳамномм ки. давоми қисса чӣ шид? Бахшиш дудар писарчам омадес як лаҳза. Синаҷон биё ҷони дадаш. Наметекшияй дудар. Бахшиш акаҷон корум биромад. Ягон изгару паро мезанем ҳамаша нақл мекунам. Танзим сайт рост. Гап нест, чӣ хеле хоҳӣ. Аллоҳи якта шоҳидай кӯчаи нагони шоҳидай. иқови дидама дарёи душанбека бурда. севолои нагони дар чарқопаи мушти мо. хиёнатам када боша пас назанен ишқи мо. пешай рафта хушбахти та мехоҳам гуфти рафт. хушбахти бад мара иҳота кард. ай чор тараф. як тарафиш ғам будак, як тарафиш дард будак. як тарафиш диняву ҳаёти зак будак. медонед чӣ да ишқа оташи сӯзон мегуфтам. нигоҳ кӣ хокистарам то асира месӯхтам. мара бевафо гуфтак хаб кардам ҳечиш нагуфтам. барои ки вафо накард вафо чӣ ай бинамаш. борони ғам пас накард ҳар рӯз беист мебора. фаҳмидам ки ғами лаънатӣ мара дӯст медора. вақте ки шаварид бачаак дафайро дошт. дидам қошаш дидаву чашмош мадамонам дидор. ай баҳри ҷонам гузаштам чӣ ба дӯстам надошти. дар раи ишқит кӯшидам чӣ ба дӯстам надошти. ай рӯзе рафти гирякам чӣ ба дӯстам надошти. дод задам дӯст медорам чӣ ба дӯстам надошти. умед ба ту доштам чӣ ба дӯстам надошти. илтимос нагӯ дӯст доштанда бовар надошти. ту азир аз диди дарди ту медонӣ пак будак. ма як чира фаҳмидам дили тай саг будай. чира фаҳмидам дили тай саг будай.